салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои навай ҷавоб ба саволое ки дар комментария пешкаш кардагӣ биден. Пеши барномаро сар кардан сухани такрориро бо як бори дига такрор мекунем ки дар ҳамин комментария мо як ссилка закрепит кардагӣ бидурен дар онҷа регистратсия кунед, моро дастгирӣ кунед, то ки мо сари вақт зуд видео кунем ба саволои шумо ҷавоб бидем ва боз ягон навгониҳои нав бикунем дар каналмон пешкаши шумо бигардонем. Инак сар мекунем барномаро. Абдулло Тиҷе нависад: салом брат, ай чӣ сабаб қимат мешавад права ҷавоб дед? Сабаб шама намедонам, олии фармон набромадай ма гуфта будам ки баъд аз соли нав оё меброя ё ки не, аниқ нестай хеле. Бо нависад Бахтиёр Ҳасанович: салом алейкум Сорбон ака, солш то чанд боша рассамошка мешава ака, саломат бошӣ. Рассамошка ози ай соли 2006 боло мекунанд, яъне ки воридоти ҷумҳурии Тоҷикистон мошин ай 2006 боло қабул мекунанд, баъд рассамошка мекунанд. Ана таҷтич навистай: салом ака, ин саволи ма чунинай, дар Тоҷикистон барои блогерҳо андоз мегиранд? Акаам хеле гап я вақт бидине ки ягон блогер андоз намеспоро. Аслиддин нависай: ака чӣ ба коргарои милиса ё гайёра удасварӣ намепурсӣ, принсипда мераванд? Хайр, ай сабабе ки напурсида меоянд, баъд яке мепурсанд, хеле мешавад. Аҳлиддин нависай: салом бародар, брен хизмат кунед, чӣ ба зан гирифтан мефорад, он хизмат не, мардак бояд хизмат кунад. Ман розиюм қонуни ЗАГС ба имзо расад ки хизмат кунанд, баъд зан мегиранд. Морам тарафдори тем. Били нависай: саломат бошӣ ака, нашод права гуфтӣ ҳукумати мо фикри мардума намекунад ки ба чӣ азоб сум ёванд дар ин мулки хунук. Мо чанд бор таъкид кардем ки ин фармон набромадай олӣ меброя ё ки не, аниқ нест. Баъди соли нав аниқ мешава ки нархи права қимат мешава ё ки арзон мешава. Мумкин арзон шава бо айбдагишда, аниқ нестай. ДМБ 0709 навистай: салом бародар, савол, соҳиби хона вафот кардагия, яъне падармон, мо чӣ хел кунем фарзандо хонаро ба номи худ гузаронем ё ки тақсимот кунем? Куҷо бирем аввал, чӣ кор кунем? Ҳамиро сода карда, оддӣ карда мефаҳмонӣ. Пешакӣ ҳазор раҳмат. баъде ки падар вафот кардагӣ боша, хонаро бигӯем шумо тақсимот бикунем байни хитон фарзандо, яъне ки хати вафоти ҳамун падартон лозим мешавад. ҳамин шахсият ки вафот кард, мерен шумо мақсад барои вафот кардани ҳамун хати вафотша мегирем. ҳамун хати вафота ки гирифтем, баъдан мерен дар суд ариза менависем ки ҳамин хели шахсият падармон аз дунё гузашт, ина хати вафоташ, ва баъдан мо фарзандон мехоҳем ки байни худмон қонунӣ ҳамин хона тақсим карда шавад. баъд уҷа аз суд ҳалномаро ки бировард, байни хитон ҳамун чанд фарзанди бошед тақсим мекунад, мегирем. як кас дига нависад ки салом акай Сорбон, ба ҳамин саволи ма ҷавоб дем. Ман зан гирифтам, нодухта биромад, экспертизаро хариданд, духтара ҳақ бировард ва ё суда доданд. ин чӣ мешида бошад? дар аризашон нависагӣ ки ҳам чизе чора баргардона, ҳам 5000 сомони дига. чӣ меша пешакӣ раҳмат? 5000 сомон барои чӣ ту даво медодай? та ягон каси бо қарздор набошӣ, агар ягон хе пардохтпулӣ бояд накунӣ ва барои чизи чораша мисол баргардонидан вай ҳақ дорад ки чизи чораиша талаб куна бар бигардонӣ. барои экспертизаро харидан нахаридан метавонӣ ки брай бо ягон ҷои дига да экспертизаш кунӣ, агар ки ӯ қадар боварӣ надошта бошӣ дар ҳамун эксперте ки ҳамсаритро муоина карда бошад. Сабр нависай: нархномаи мошинои Тоҷикистона чӣ фаҳмем барои растамошка? Нархномаш дар ҳамун таможни бигем дар ҳамунҷа ҳаст, ҷое ки растамошка мекунем. мисол ҳар як мошин гуфтем ки ба худаш нархнома дорад, ки ман ҳар як тайвая номбар карда наметавонам, барои ки уҷа беҳад бисёр тамғаи ҳамун номи мошино, афсус ки наметавонем ҳамаевая номбар карда. Акбар нависад: салом алейкум, дар сурати ҷудо шидани зану шавҳар, зан хонаро маскун карда метавонад? ҳамин дар қонун ҳаст. албатта ки метавонад, дар ҳолате ки фарзанд дошта боша ва ҳамун шавҳараш вазъи шароиташ мақсад бираса барои маскун кардани ҳамун фарзанд. маскуна танҳо ба хотири фарзанд мекунанд, ба хотири зан маскун карда намешавад. ҷафар Халилов нависад: салом бародар, замини киштро фурӯхтан мумкин аст? замине ки дар он замин кишти кор карда мешавад, барои бунёд кардани хона, яъне иншооти нав бардоштан
фурухтан мумкин нест. Дар назар доштагӣ бошед ки замини кишткора боз барои кишткор кардан ба ягон кас дига фурухта шавад. Дар ин ҳолат мумкин аст танҳо замини кишта барои кишткор кардан истифода мебаранд, барои бунёд кардани хона не. Навори деҳотӣ навистай. Автомобилро техосмотр гузаронда документ кардем. ГАИ манъ кунад оё ҳуқуқ дорад огнетушител, аптечка ва дигар чизҳои эҳтиётии автомобилиро пурсад. Вақте ки техосмотр гузаштагӣ боша мошин аллакай ту ҳуҷҷат дорӣ ки ҳами автомобили ту 100% бе ягон камбудия. Дар ин ҳолат ҳамун ҳуҷҷата ки нишон додӣ ГАИ дига ягон чиз талаб намекунад. Боз ҳамун навори деҳотӣ як саволи дигар додай. Марде занашро сар дод ва 3 фарзанд дорад. Ба кадом асос мард метавонад фарзандонашонро аз дасти зан гирад? Ҷавобро интизорем. Дар асосе метавонад ки модар худаш розигӣ тия. Мисол ариза пешниҳод мекунад ки ман розиам ами фарзандои ма ба уҳдаи падаршон ба тарбияи падаршон гузошта шаванд. Мисол имзо мемонад, розигиша метия. Ва боз як ҳолати дигаре ки мисол агар модар ба ягон касалӣ гирифтор боша, касалии вазбин, мисол ягон касалии рӯҳӣ ё ки дигар ҷогаакӣ боша, дар ин ҳолат ҳам метавонад чересуд фарзандора падар бигирад. Ва як ҳолати дигараш бо ҳамие ки ҳамун модаршон барои фаҳшу фоҳишагӣ мерава, яъне ки ба зинову дигар корҳо даст мезана. Дар ин ҳолат падар ариза пешниҳод мекунад ба суд ки мисол ҳамун зан ба ҳамин роҳ рафтагӣ, ман намехоҳам ки фарзандо тарбияи безеб бигиранд. Дар ин ҳолат бар тарбияи падар гузошта мешаванд. ғайри ҳамин ҳолатҳо дигар дар ягон ҳолат фарзанда гирифтан наметавонад падар. Комик навистай. ҳамин қапидагиша мурданак мезани яка. Мумкин аст ки чӣ қабзаниш ҳаром шавад. Ту дар инҷа кормандои мақсад ҳамин аблавара дар назар дорӣ. Вақте ки ҳамун корманди аблава меояд тра дастгир карданӣ мешавад ва ба либоси гражданский мисол тарафи ту ҳуҷум ки кина барои дастгир кардан мезани ягон зарар мерасонӣ ба саломатиш. Дар ин ҳолат қонун ба назар мегирад моддаи 112 ё ки моддаи 114 расонидани зарар ба саломатии инсон. Яъне ки ба назар намегирад ки вай коргари давлат аст. Барое ки вай ба либосҳои гражданский тра сиркат қапид, ту надониста вай задиш ягон ҷо шикаст. Мутобиқи ҳамин моддаи 112 ё ки моддаи 114 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Дар ҳолате ки ягон зарар бубинад агар саломатиш. Агар ягон зарар ки надид, ягон факт далел надошта боша, ҳичи гап намешавад. Раҳими Саидкамол навистай. Салом брат, танировкаи мошин чанд сум шидаи? Ҳамира мегуфти зури бар мешид. Танировкаи мошин солаш вобаста то соли 2005 сола 3700 сум ё 3500 сум мешавад. Фирм ва соли 2005 болош бо қиматтар аст. яъне ки 4000 боло мешавад. Мурод Раҳмонов нависай. Раҳмати калона Кайсоровон. Ба суханои некед мо тарафдори қонунҳои ҳукумати Тоҷикистон. Зинда бош ҷаноби олӣ. Морам тарафдори ҳамин сухани ту бародар. Меҳроб нависай. Салом алейкум бародар. Аҳсан, илмат аз ин зиёдтар шава. Як савол дорам. 3 сол пеш барои права полни чизе дар кор буд кардам, фақат ваҷдани мондагӣ. Ҳаминам меша кай раднои худам ваҷдани кунад гира правора меша ё ки не Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Ҳамаи чира кадагӣ бошӣ баъди ваҷданира кадан ту экзамин меспорӣ. Ӯ экзамин ахирон аст. Яъне ки ту оли экзамиша споридагӣ нести. Ваҷдани ҳамун 10 та ваҷдани категорияи Б боша агар. Ҳамун 10 та ваҷдани та месупорӣ нархи давлатӣ ҳар як ваҷданиш 35 сомон аст. Баъде ки ҳамун шаҳодатномата гирифтӣ мераи автодром муҷада экзамин меспорӣ. А экзамино ки гузаштӣ мегирӣ правата. Аки намешавад ки ба ҷои худат брава бародарат экзамин меспоро. Сунатулло Назриев нависай. Салом алейкум акай Сорвон. Савол чунин аст. Ман мехоҳам либосҳои занона гирифта дар қишлоқҳо ё дар кӯчаҳо савдо кардан оё мумкин аст ё ки не? Чӣ хел ҳамин корро қонунӣ кунем бе проблема шава? Илтимос ҷавобро интизорем акай Сорвон. Дар раҳу рӯ фурӯхтан, дар кӯчаҳо фурӯхтан аллакай қуш мешавад ба савдои кӯчагӣ. Яъне ки ҳамун участковия ё ки дигар кормандо дастгират кардан протокол мекунанд. ҳамун як нишондиҳанда агар бикунанд 55 сомонира дар бар мегирад. Агар ки ду нишондиҳандаш кунанд 110 сомон. ҳамин қадар ҷарима меспорӣ банкда. Боз як аз дига навистай. Муҳаммад Самадов. Салом акай Сорбон. Худо нигаҳбонат боша. Акам ай Россияма таксикл бихарам барам ба Тоҷикистон. Да таможни сум мегиранд айма таксикл. Кама таксикл права дора ё ки не бе права мешава ҳай кардан. Ма таксикл категорияи А дора.
аму мотоцикле ки мисол фарқ надорад чизе ки рӯи 60 боло мерава ба вай ҳатман категорияи А гирифта мешава. Нашод таможнишро сигаб намедонам бародар. Давлатов навистай. Ака салом алейкум. Я чи пурсам та ҳами правара хондагӣ бошем, документош за дастам баъд яке қимат шава чӣ мешава ака? Ҳамира ҳатман ҷавоб деҳ ака ки дар ғарибием чӣ кор кунем? Бародарои азиз, як чизро ба шумо хотиррасон кунам ки права танҳо дар як ҷо мақсад сум споридан нест. Ҳамин суме ки нархи давлатӣ дорад. яъне ки дар киҷо меспорӣ? Аввалан дар ҳамун мактабе ки ту мехонӣ барои права гирифтан, дар ҳамҷа суми давлатӣ меспорӣ ва баъдан барои ваҷдани карданат суми давлатӣ меспорӣ. Баъд шаҳодатномаи ҳами шаҳодатномаи ронандагита ки гирифтӣ, мерай автодром, уҷа бо автодром ҳар як экзамени, ҳар як чизи духтургузариш бо отдельна сумои давлатӣ дорад. Яъне ки агар ки ҳамун ҳуҷҷатҳо шаҳодатномаи ронандагӣ дар дастат ки боша, ти дар мактабат мисол дальши тааллуқ надорад ҳамин корот. Дальшиш дар ҳамун автодромае ки автодром дар нархи давлати чанд мешидагӣ боша, ҳам меспорӣ гирифтан мегирӣ. Балх ТВ навистай. Салом акаҷон, як савол дорам. Додарам хизмат кардестай, тӯли 1 сол шид. Ма Россия даем, кором барор нагирифт. Ҳозир вақт Тоҷикистон бирам, мара хизмат мебаранд, ҳамин саволуна ҷавоб медодаем. Пешакӣ раҳмати калон. Дар ҳолате ки агар шумо 2 фарзанд дар оила бошен, як касаш дар хизмати ҳарбӣ боша, дигам фарзанда намебаранд. Ана дар ҳолате ки 3-4 фарзанд бошен, як кас бо дар хизмат боша, метавонанд ки дигари фарзандам баранд. Танҳо дар ҳолате ки зиёдаи 2 фарзанд дар ҳамун оила қарор дорад. Агар ки дар оила 2 фарзанд боша, дар вақти бидани якташ дар хизмати ҳарбӣ, дигариша хизмат намебаранд. Ҳакимов навистай. Акай Сорбон салом. Мада срочно ҷавоб де. Вақте ки мард бо зан ҷудо мешава, мутобиқи суди олӣ баъди 2 сол мард вафот мекунад, модари мард метавонад ки писари фарзандша рафта бибина. Албатта ки метавонад дидорбинии ҳамун набираш бикунад ва ҳатто метавонад ки ба ҷои ҳамун падараш, ака маҷбурӣ нест, дар ҳолате ки агар дасташ расид, метавонад ки ба ҷои падараш бо алимент споридан бигирад. Қобилҷон навистай. Ака ма як додар дорам, дар муассиса мехона. Ма сардори оилаи мара хизмат мебаранд, ҳамира ҷавоб де. Ти сардори оила гузаштагӣ бошӣ, хизматат намебаранд. Мастер навистай. Айзим. Салом алейкум. Дар Тоҷикистон гуфтанд дар мактабо забони узбекӣ қуш мекунанд. Қуш кардан ё ки не? Қуш накарданд забони узбекӣ. Сафаров Бунёд навистай. Ака ҳами яка писара мебаранд хизмат? Не, намебаранд яка писара. Файзали Атоев навистай. Салом алейкум бародар. Саволи ман ҳамин буд ки вақте ки кати ягон зан ҳамхобагӣ мекунӣ ба розигии зан, не ки баъд зан ариза менависад, ҳамин момент дар марда штраф кардан мумкин ё ки не? Ман дар як барномаам таъкид карда будам ки ака барои ҳамин сухан бо мардо хеле ҳаво нагиранд, аввалш ай худованд битарсен, накунен ҳамин корои бадбахтиро, не ки дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин кодекси маъмурӣ омадагие ки вақте бо алоқаи ҷинсӣ марда бо зан меқапанд, дар мард ягон намуди ҷарима пешбинӣ шидагӣ нестад. Танҳо дар зане ки дар ҳамун барои фоҳишагиш рафтан отдельна ҷарима дорад ва барои ҳамун алоқаи ҷинсӣ карданаш отдельна ҷарима дорад. Ва ӯ шахсое ки меган мара қатъи ҳамун фалон дихта қапидан ҷарима кардан ихе ухе, и ҳамаш ай надонистани ҳуқуқи хитонае ки дар ҳамин кодекси маъмурӣ омадагие ки марда ягон намуд ҷарима кардан намешавад. ҳатто дар ҳукумат соли 2017 гуфтем ки ҳам чиза пешниҳод карданд ки ба мардам ягон намуд ҷарима таъин карда шавад ки ҳукумат ҳам чиза қабул накард. То ҳозира қабул кардагӣ неста ягон намуди ҷарима барои алоқаи ҷинсӣ кардани мард дар ҳамун ягон ҷо дастгиршон кунанд агар омадагӣ нестад. Ва не ки ай зано бо ҳамин сол ҳамун ҷаримашон қиматтар шидагие. Беҳрӯз навистай. Салом алейкум брат Сорбон. Нашод тӯи маърака гап мезадӣ, чӣ хеле шидагӣ? Ман чанд солай дар ғарибиам, намедонам, ба наздикӣ рафта зан гирифтанӣ. Мегуфтӣ пешакӣ раҳмат. Бо дар иҷа чанд кас дига нависагие ки қонун биромадаи мақсад қалин гирифта 10,000 шида, бояд кас дигаш нависа ки қонун биромадаи бояд 20,000 қалин биспорӣ. Бародаро, и ҳамаш сафсатае, набарот ҳами танзим ҳамин чизоро манъ кардагия, яъне харҷи калон кардана манъ кардагия. Мисоли гап мегирем, агар ҳозир зан дар хонаи худаш мисол агар оши наҳорша саҳар ки бикуна, дар ҳамин бача бигем ҳамин шарт нестай, бегаҳ бача бигем ресторан намекуна, танҳо якташ як чизша мекуна. Агар ки дихта ҳам саҳар оши наҳор бикуна бо бегаҳ ресторан вечер дигар чизо, ин чиза қонун манъ кардагия, яъне ки ҷаримаи калон дорад. Ва нашод ӯе ки пули қалин бояд ҳамин қадар пул биспорӣ, и ҳамаш гапа ҳамун ҳар касе ки
چند سوم زروش میرسم خطر میسپرم. پروتیف بلاگر نویسای. سوالی ما چی شید؟ جورم ای زنش جدا شید. ای سببی به فرزندی. او زنک دعوای مسکونی خانه دارم میتونه یا کی نه؟ تو در اینجا خودت گفته که ای سببی به فرزندی یعنی که مسکون به خاطر کی میکنن؟ به خاطر فرزند. در حالتی که اگر فرزند نداشته باشن وای زنک دعوا را هم کنه قانون اجازه نمیده که خچا مسکون بکنه. مسکون تنها برای فرزند میکنه. پدر در همون حالت اگر شرایط داشته باشن میکنه مجبوری نیست که مثال برای فرزندم تو باید همون زنک در همون خانه خودت مسکون بکنی. وقتی که اگر خودت امکانیت نداشته باشی یا خانه نداشته باشی. حسن عیسی سلام علیکم آقای سوربون. چند مرتبه ما میتونیم گرانیت بگذاریم؟ همین سوالات جواب بدید. چند مرتبه که میخوای گذشتن میگیری تنها در بین همی 80 90 روز بگذره و حاضر درباره همین گرانیت گذشتن کمتر به مهاجرای تاجیک معلومات میرسونیم. مطابق شرطنامه جمهوری تاجیکستان و فدراسیون روسیه هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان وقتی به روسیه سفر میکنه قانونی حق داره تا 3 ماه در اونجا به پتنت بگرده و باز برای اینال بگیم حساب کردن باید وای بعد 3 ماه ای حدود روسیه بیرون بروه یعنی که یک بار گرانیتسا بگذره. در همون وقتی گرانیتسا گذاشتن در همون دکلاراسیا بسیاری چسنی نویسته پر میکنن. اگر روی قانون بگیم امیره به نظر بگیریم امیرم تا 3 مرتبه را ممکنه یعنی که 3 مرتبه اگر زیاد امورا چسنی در همون ورقه نویسته پر کرد باید 4 مرتبهش و 3 ماه در حدود روسیه نباشه یعنی که در اونجا فعالیت نکنه. پس از 3 ماه با بیایه مثال میتونه با چسنی نویسته با گرانیتسا گذشته تا 3 ماه به پتنت بگرده. در حالتی که اگر با بعد 3 مرتبه هم 4 مرتبهش که با چسنی بنویسه و داخلی فدراسیون روسیه بشه در این حالت میتونن همون شهروند دپارتاسیاش کنن. اینترس میر نویسه یکه درباره دانشجوی ماشیندار فهمون کدام وقت میتونه آزاد های کنه بعد درسش یعنی که در داخل همون دانشگاه نباشه و با همون ماشینش به دانشگاه نروه. در حالتی که دستگیر کرده شید دانشگاه خارج کرده میشه. دیلوار نویسه سلام آقای سوربون. ما در بازار سودا میکردم. سودا را پرتوفته به روسیه رفتم. نه که پتنتی مگزین ما محکم نکرده رفتم. همین پتنتی ما سومش رفتن میگیره. در اینجا بعد بازارم ویران کردن. التماس میره حتما جواب ده. پتنت که محکم نکرده رفتی و سوم در نامت قرض جمع شدن میگیره. وقتی که تاجیکستان آمدی میره قرض پرداخت میکنی. سعید نویسه سلام آقای سوربون. اگر بین زن و شوهر جدایی شد کودک باید در پدر ماند یا در مادر؟ کودک حقوق دارد که خود انتخاب کند که با پدرم میمونم یا با مادرم. البته حقوق دارد تنها پس از 9 سالگی یعنی که هم کودک بعد 9 سالگیش میتونه خودش انتخاب کنه یا با همراه پدر میمونه یا که با همراه مادر. تا سن 9 سالگیش قانونی به همون تربیه مادر است. برهان‌الدین نویسه با سوال ما جواب ده. ایلیمان نالوگ زمینش و اموالش قبول داریم. از میوهش هم عدل نالوگ میسپاریم. تنها همون نالوگ زمین پرداخت میکنیم تمام. دلشاد طاهرов نویسه سوربون راغون بود شود تیمنیت به پول میشود. تیمنیت به پول نمیشود. همون بودجتی که هازی همون تنیروفکا آمده است همش بگیم با منفعت دولت با منفعت همین راغون. وقتی که راغون بوچید با میگیرن در یگان چیز دیگه مقصد صرفش میکنن یا که با بودجت این نفقه خرار را زیاد میکنن دیگر چیزا یعنی که با فایده همین دولت است که به پول نمیشه. بانانا نویسه سلام علیکم آقا. چی با در مکتب موی سری بلند ممکن نیست؟ همین را جواب میدادین. در مکتب ها در دانشکده ها در دانشگاه ها وقتی که ما و شما داخل میشیم هر یک تاش به خودش آیین‌نامه داره. در همون آیین‌نامه نوشتگی که چیز ممکن است چی ممکنه. مثال در اونجا گفتگی که موی سری بلند به مکتب خان یا که با استودنت ممکن نیست یا که با تلفن در درس حاضر شدن یا که با ماشین همین چیزا را که من کدگی آیین‌نامه های مکتب به همین خاطر ممکن نیست. مهراج تیوی نویسته و چندین نفرای دیگر هم همین سخن تکراری نویسن ازی میخونیم. نویسته که سلام آقای سوربون راسته میگن تا خدمت نکرده باشی به روسیه رفتن نمیتونی یعنی به وین بلیت از تاجیکستان برآمدن نمیتونی راسته؟ با همین سوال جواب میدادی. این خیلی گپ نیست برادر عزیز. این گپی خلقیه یعنی که از زبان یک کس که برآمد در همین اینترنت ها و در دیگر چیزا هم خیلی پهن شد رفت. خیلی فرمان اگر با فکر ما پیشنهاد هم کنن قبولش هم نمیکنه حکومت. خیلی گپ نیست.
Рома нависай: салом ака, як савол буд, ами гепатит Б ёки сера аблава мебара ёки не? Гепатити Б ва сера ба хизмати ҳарбӣ намебаранд аз сабабе ки ҳардаш ба ҷигар тааллуқ доранд, яъне ки бешам мақсад касали вазбине дар ҳамин ҷигар не ки бо ба ҳар ҳол табобатшаванда ва гепатит С-ш аллакай бигем дар ҷигар рак пайдо мешавад. Ба ҳамин хотир ҳамин нафарора ба хизмати ҳарбӣ намебаранд ки ин беҳад хатарнок ай. Бигем касали гузаранда ай. Ба воситаи гап задан не ба ягон воситаи дигар, мисол ба ай муоинаи тиббӣ гузаштан, ягон дигар дару колхати ай ҳамин ҷиҳатҳо гузаранда ай. Инак бародаро, видеоро ба охир мерасонем. Дар охири барнома як чира хотиррасон карданем ба ҳаматон ки ҳафтаҳои оянда насиб боша агар як бахши нав пешкаши ҳаматон карданем дар бораи интернет, яъне ки ягон тағйирот дар YouTube пайдо мешавад ё ки ягон правилои нав мебурад. ҳамира блогерҳо ё ки одамое ки канал доранд намедонанд, на танҳо дар YouTube, дар Instagram, дар YouTube, дар дигар шабакаҳои интернетӣ чӣ тағйиротҳое ки ворид мешаванд шумо бо хабар нестен. ҳами мо сари вақт шуморо огоҳ мекунем ки баъдан мисол мешавад ки каналотон мумкин заблокироват мешавад ё ки ҳамун страницаи Instagramтонро махкам мекунанд. Ба ҳамин хотир мо шуморо огоҳӣ мекунем, ҳамаи ҳамун правилоша ба шумо мефаҳмонем ки чӣ бояд кард ва чира бояд накунӣ. Дар канали ма юрист TJ подписаться кунед ва як аз дигар дар инҷа навистагӣ буд дар бораи фарзандхонӣ як видео бикун. насиб рӯзои наздик як барнома мекунем, оиди фарзандхонӣ пешкаш мекунем ва гӯш бикунем, ба саволотон ҷавоб мегирем. Дар паноҳи худо бошед намакаса.